Мара гӯш кун. Та падам ҳар чиз икаманта беле. Мара гӯш кун. Ина. Та мигде ҷатам не пада ху гап мехезан шерак ман се пада ху гап. Лу мара гӯш кун. Гап зан, гап зан, гап зан. Гап зан, гап зан мотор. Гӯш аба гис. Мара гӯш кун. Ту заебать кардӣ. Там гапа фаҳмидӣ. Гӯш кун. Ту заебать кардӣ. Ин ами оз Назадан. Гӯш кун. Ин ам бачо. Ай агар не оли ҳамин се чор кас ку усуда Ҳамо ҳаста ку. Тамом. Гӯш кун, аба муна буза фаҳмидӣ. Ҳамин чизе ҳаст. Телефон гап мезанӣ. Гапо мон. Тамом. 100% мешавад. Аба шака аз дӯстан. Ҳам ном насаб дага мезанӣ, должность дага мезанӣ, гӯш должность дага мезанӣ, кардаги дага мезанӣ, ту пушаймони ту дага мезанӣ, хай майла ку ира мон бозӣ накунем. Ҳам серьёзный гап. Чизе аст ами ами чикор ку Абдусалом, Абдусалом. Гӯш кун, должность чия? Помощник дар куҷо? Рошқала. Фамилия? Абдусаттор Кабирзода. Ту чӣ кор кардӣ, ки инами олат да омадагӣ? Ман хатогӣ ба аввалан ай кулли мардуми Бадахшон бахшиш мепурсам. Дуюм ҳамин ки хатогӣ ки ман қатъиян духтар суҳбат кардам. Ҳамун номероро ростига рақами ахириша мада Ҳабиб. Кадом Ҳабиб? Ҳабиби милиса ай? Фамилия Ҳабиб ке? Намедонам. Фамилияша намедонӣ? Эй бача, биёмон. Ҳамал фамилияш мо мюра медонем. Ҳабиб ай қишлоқ тавде майку аму дар милиса бо ки да овардаги ай аму арӯс парӯс. Ки да арӯс овардаги? Гап зан. Дони ту бисёр чӣ медонӣ? Газа Бача газа. Касам бихӯрам, чӣ кор кунам, ака, бовар бикунед. Мара гӯш кун, я бор дигар. То якум рӯз ба я ба Рошқала ту якум рӯз кори омадӣ. Гуфтан ки духтарбозӣ накун. Гуфтан тура. Ҳамин хел гуфтан сиди ки ҳамин хел гап не, ҳамин хел кор кардӣ, ҳа? Зан дорӣ.